Салом, баъзои гурӯҳи ангурпарвар. Имрӯз 7 май 2024 сол пайванди сиёҳ дар сабз мекунем. Ин хел қаламчое ки пухта расидагиам, қаламчои яксола. Ин сиёҳ мешад, ин сабз мешад. сиёҳ дар сабзаш ҳамин маъни дорад. барои пайванд кардан якта хел стрич плёнка, як корчаи тез. Тамом. Ин навдаи мо бояд 60-70 сантиметр шавад, баъд пайванд кунем. навдаи мо чӣ қадар мулоим, барои ин эҳтиёт карда кор мекунем. Набошад навда мешиканад. Ин хел нуки навда мегирем, 1-2 буғум аз поён мемонем. Бехи баргҳо манам хел чашмакое ки мақсад афзоиш мекунад, нуқтаҳои афзоиш. Ин нуқтаҳоям мақсад мегирем, кор мекунем ки афзоиш накунад. Фақат пайванди мо афзоиш кунад. Не қаламча ангури велюр, ангури барвақта аст, 90 рӯза. ин хай хоҳишмандо бошад, пайванд карда метавонем. хел тарафам хел плюс мекунем. ин ҷое ки мо пайванд дорем, минтақаи мо шаҳри Ҳисор, дараи Алмосӣ, деҳаи Шоҳон мебошад. инем токои пайванди мо то соли дигар беоб беҳичи инем пайвандиҳо афзоиш мекунанд. ин мақсад эксперимент санҷишое ки ма кардем фақат дар заминҳои лалмӣ, ангурҳои беҳтарин. айётон набурем. ҳамаш 100% мешавад, 99% пайвандимон мечаспад барои худомон, дар худомон. беоб беҳичи, барое ки нигоҳбин мекунем. Нигоҳбин оиди чӣ нигоҳбин мекунем ки мақсад аз пайванд поён навда ки кард, навдаҳоша мечинем. мақсад инем навда ки ғавз ки шуд, клёнка ҷиқиданаш мумкин. клёнкаша мулоим мекунем, суст мекунем. барои ҳамин пайвандимон қариб 100% мегирад. инем хел мемонем. оста оста мепечонем ки навдаҳо чӣ қадар мулоим. аз ҳамин сор як пауза кун.